ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир якчанд намуд куртое ки тамом шуда буданд бори навда омадагӣ ҳаст. хостум барои шумо нишон диҳам. ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даромадгоҳи рақами 12, магазинои рақами 61. марҳамат, биёед бинед. ина маълумотам пурра додум. шумо метавонед омада аз наздик бинед. марҳамат, ана курто чанд сомон? 600 сомон. Ин курто 600 сомони. ҳар сеша? Се расветка дорад. Ин вилюрша. Аҳа. Вилюрша мамин нарх? Ҳа. Оптом бо арзонтар мешавад. 600 сомон будай дӯстони азиз. Оптомда бо арзонтарак мешавад. Размер аз 44 то 58. Размеро аз 44 то 58 ҳаста. метавонед бо хушрӯ бинед. Ана ин двойкова бисёр тамом шудагӣ буд дӯстони азиз. бисёр хоҳиш карда буданд. ина озе ки омадагӣ ҳаст. барои шумо ман навурда пешниҳод мекунам. ассалому алейкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамихел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат, худи ҳозир нависен, соҳиби анамихел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. манами рангош нархошон чанданд? 350. дӯстони азиз бинед, нархошон 350 сомони двойкора. абая дораву мхе курта. ҳар намудаш ҳар хелаяй. ина ино дохилшам мхе барашкаяй. а ин бошад дохилаш дига хелай материалаш, а? дига хел таракай материалаш. нархшон ягана? нархошон фарқ намекуна. фақат ки мхе дарунаш баъзеош куртаошон фарқ мекуна. размераш чандай? аз XL то 3XL размер дора. нархаш 350 сомон ами двойка. ина бинед расветкоша. ана бад ана куртаи новинка ҳаст. и чанд сомай? 350. айд ранг доред, а? Сета. озястай унҷа да нишон тем. Коричневый, коралловый. дӯстони азиз, 350 сомон. аз ин се ранг будай, сиё, коричневый, коралловый. ози агар имконият шава нишон метем. манекенда нестай? Не, аз сабаби ки кутомон бисёре ва кашол накунем. Якташа кашол. хулас ки се ранг дорад. размеро чӣ хеланд? размер ай 44 то 58. размерошон аз 44 то 58 ҳастай. 350 сомон нархаш. ана баъд аз ана ин курто тамом шудагӣ буда? омадагӣ аст, ози размер омадагӣ? размер чанда? 450. ана инамуд курто тамом шуда буд. омадай, марҳамат, дер накунед. 450 сомон нархаш. ҳамхе куртои фасон. аз ёзи рангоша нишон метиҳем. рангош ҳастай. бори дигар такрор мекунам. ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 даромадгоҳ, магазини рақами 61 пешниҳоди шумо шуда истодай. ина маълумоти пурраш. метавонед омада худтон аз наздик бинед. илтимос дар WhatsApp барои маълумот, барои суроға напурсед.
اینا тамошобинони азиз, анами рангои ҳозима нишондодагӣ кирта. Дидед, и королевский блюрай материалш, ана ина мудош боша барашка нархошон чӣ хеле? Баяш 450, инаш 350. Анай королевский блюрш ҳамин фасона 450 ҳай. Анай диташ бошад материалш барашкай. Фасонаш ранги ҳаваяй. Вале нархаш 350 сабабе ки материалш барашкаяй. Ина ино чӣ? Бубончик, ино 300 сомон. Бубончико 300 сомонӣ ё оригиналошан дӯстони азиз. Аз ин ман аввал нишон дода будам 180 сомонаҳошам ҳастай. Айне ки мебинед ино тозаҳош 300 сомонаҳош. Хулас ина бинед. Новинкаҳои имрӯза. Ино қариб ҳамашон тамом шуда буданд, ҳозир омадиян аз сар. Айне абайни киртаҳо чанд сомай? 300. Айне абайниё бошад 300 сомон. Айне киртаҳои поён чӣ? Ино 300 сомон. Ана ин киртаҳоям 300 сомон дӯстони азиз то охира. Озима шумода нишон метиҳам. Инора ҳамаша дар навораи пештара якта ба якта манекенда ман нишон дода будам, моделда пӯшонда будем. Шумо дида будед. Ҳозир ки ҳамхел бори нав ки омад, хостум боз ҳам нишон тим шумода ки ҳастай. Хулас ина 300 сомон. Инам ё ҳамаш 300 сомонӣ. дӯстони азиз, бо ҳамин ин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. чизе ки дар кор шид, рақамҳои магазин, мисол суроғаи магазин дар видео гуфтагӣ ҳаст, омада аз наздик бинед. Боқӣ саломат бошед. Хайр.